ғайратшоҳ Исрофилов. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Дар бозор ва дар кӯчаҳои шаҳр бо хондани суруд машғул аст. Маҷбур рафта наздашон суруд мехондам. Телефонҳои мобили хай тӯҳфа кардам. Уман тақдири шуморо то кадом андоза дигаргун сохт? Гуфтанд ки мо дастгирӣ мекунем, ҳамин клипатонро месозем. Ягон шартнома ҳаст ки масалан то кай дастгирӣ мекунанд? Бале, чаро не? Аз Era Group биёед, тарафи мо биёед, мо кори шуморо мебинем ва мо пеш мебарем. Ташаккур. Валаш, марди кори ҳамкардагӣ ҳастам. Хай деҳқонӣ ҳам кардагӣ ҳастам. Ҳамин. ҳамсаратон шикоят намекарданд? Албатта мекард. Ҳозир шикоятҳо кам шуданд акнун. Зиндагӣ аз мара буда ҳам дили деринро мехарошад ёдҳоям. Салом дӯстон, нашри барномаи имрӯзамонро мо аз боғи ботаникии шаҳри Хуҷанд манзуратон мегардонем. Дӯстон, рости кайҳо буд ки ба ҳамин макон наомада будем, аммо имрӯз бошад бо баҳонаи сабти барномаи имрӯза инҷо омадем ва аз дидани ин қадар табиати зебо албатта ки табамон хуш гардид. қайд кардани ҳастам ки меҳмони имрӯзаамон, ҳамсӯҳбати имрӯзаамон чанде пеш дар шабакаҳои иҷтимоӣ воқеан ҳам машҳур гардиданд. Як наворе паҳн гардид ки як марде дар хиёбон, дар бозор ва дар кӯчаҳои шаҳр бо хондани суруд машғул аст. Вақте ки ҳамон наворро ҳамагон диданд ва зераш навистанд ки бояд ин садо, ин ҳунар, истеъдод дар саҳнаҳои калони ҳунарӣ бошад. Зиндагӣ аз мара буда ҳам дили деринро мехарошад ёдҳоям. Дарду доғи синаро, дарду доғи синаро. дӯстони азизу арҷуманд, мо ин нафарро даъват кардем. Агар ман ошкоро гӯям, бо хоҳиши худашон мо ин нафарро даъват кардем. Аз ин қабл мо фақат худамон мебаромадем, худамон занг мезадем ва худамон даъват мекардем, аммо имрӯз андаке дигаргун гардид. Таърихи сабти барномаамон ки ин нафар моро пайдо карданд ва аз мо хоҳиш карданд ки дар барномаи мо ширкат дошта бошанд. Албатта мо хоҳишашонро рад накардем. Боядам қайд карда гузарам ки қабл аз мо ин нафар бо ҳамкасби мо бо Орзу Исоев суҳбате доштанд дар пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон, аммо намедонам чӣ сабаб бошад ки танҳо як иштирокашон дар ҳамон барнома ин нафарро қонеъ накард. Хостанд ки боз дар барномаи мо ҳам бошанд ва ин ҳам албатта кам аст ва боз мехоҳанд боз дар дигар барномаҳо ҳам ширкат варзанд. Ман фикр мекунам ки дигар ҳамкасбони мо ҳам албатта ин хоҳиши ин нафарро ба замина мегузорону даъват мекунанд. Ман фикр мекунам ки шояд дарк кардед. Имрӯз дар суҳбати мо ғайратшоҳ Исрофилов. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Хуб ҳастед? Хуш омадед. Хуш бошед. Албатта аз омадани шумо хурсанд ҳастем. Ташаккур. Ман ҳам хурсандам. Як саломи гарму ҷӯшони шумо ба бинандаҳои мо марҳамат. Ба кулли бинандаҳои азизу олиқадр салому дуруди худро мерасонам. Бигзор дар хонадони якояки миллати тоҷик ҳар рӯз шодиву хурсандӣ бошад, ҳама вақт дастархонашон обод, хотирашон шод ва ҳама вақт дар фазои ободу сулҳу амният зиндагӣ кунанд. Ва имрӯз нагуфта намонад ки имрӯз рӯзи боз таърихӣ аст. Имрӯз зодрӯзи яке аз устодони бузурги барҷастаи тоҷик, зодрӯзи устод Лоиқ Шералӣ аст. Бале, яъне рӯзи сабти барномамон таърихи 20 май. Бале. Аммо бо гузашти чанд рӯз ин манзури бинандаҳо мегардад. Бале. хуб кардед ки ёдовар намудед ба мову ба бинандаҳо. беҳтарин. Салом дӯстон, анакнун 1 дақиқа вақти шуморо мегирам. Бояд қайд намоям ки сарпарасти кулли барномаи мо ин албатта ки бонки Имон International аст. ин бонк бахшида ба 25 солагии хеш аксияи бурнок 2025-ро оғоз мекунад. интиқоли пулиро танҳо аз Имон International қабул кунед.
барои ҳар як 500 сомони интиқоли пулӣ соҳиби як ID гардед ва иштирокчии аксия шавед. имконияти ба даст овардани яке аз мошинҳои электронии BYD E2 ва мукофотпулии ҳар моҳаро аз даст надиҳед. Имон International дӯсти молиявии шумо. How would you say like my love in Persian? عزیزم عزیزم میخواهم با تو باشم در عالم نیازو باشم با تو رو برو باشم عزیزم оғозан аз табатон пурсон мешавам ки ғайратшо. хуб ҳастам, шукри Аллоҳ. чун ҳамеша вақте ки меҳмонҳоро даъват мекунам, фақат ҳамин он чизҳое ки ман аз ҳаёташон шунидам, аз саргузашташон шунидам, онҳоро омода месозам ки то як саволҳои аҷиб пешниҳод кунам. аммо то омадани шумо ман барномаи шуморо тамошо карда гузаштам ба пуррагӣ. рости бори ҳам ягон барномаро ба пуррагӣ тамошо накардам, аммо барномаи шуморо бо аки Орзу Исоев тамошо кардам. гарчанде ки он нафар ҳама чизҳое ки зарур буд пурсида гузаштанд. вале нахостам гӯям ки шумо дар барномаи фалонӣ иштирок кардед, мо шуморо сабт карда наметавонем. Не, барои мо ҳам ҳама инсон аст. ташаккур. хуб, аввалин саволи ман, барномаи моро тамошо мекунед? бале, чаро не. барномае ки ба қарибӣ дар қасри фарҳанги лоиқ шералӣ гирифта будед бо устод Қобилҷон Зарипов, бо Эркин Одинаев, боз дигар барномаҳо бисёр тамошо мекунам. дар публик чатҳоятон ҳар гоҳ тамошо мекунам. яъне шумо дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъол ҳастед? бале, ҳозир мебинам кам шабҳо вақте ки бекор ҳастам мебинам. чанд сол аст ки аз ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ шумо истифода мебаред? бисёр не, ягон 5-6 моҳ шуд. ҳамон наворе ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн гардиду ҳамагон шуморо аз ҳамон навор шинохтанд, умуман тақдири шуморо то кадом андоза дигаргун сохт? бале, акнун чӣ тавре ки дар боло ҳам қайд кардем, бо акаи Орзу гуфта гузашта будем, боз мегӯям ки махсус ҳамон наворе ки кам таракак барои чӣ мегӯянд, барои реклама гирифта будем, аз ҳамон набор сар шуд. вақте ки мардум аз ҳамон набор шинохтанд, аз ин тараф аз он тараф зангҳои телефонӣ шуд, саволҳо буданд. Хайр, баъд аз он боз мана бо Рустамҷон ҳамкорӣ кардем. Рустамҷон ёрдам карда, мана клип сохтем ҳамон сурудро. мана бо акаи Орзу, бо мана насиб будааст бо шумо. ҳамин аст. акун мисол имрӯз бисёр шахсиятҳо ҳастанд ки аллакай мешиносанд, телефон мекунанд, ту маърака меравед ё дигар саволҳо. ҳамин хеле хай бисёр аст ин гуна савол. ман боидам қайд карда гузарам ки албатта майдони эҷодии Орзу Исоев назар ба мо хеле ва хеле фароғ аст. он нафарро аз мо дида зиёд мешиносанд. албатта дар касбияташон ягон гап надорем. нафаре ҳастанд ки мо ҳавас мекунем, ҷояш мешавад ки пайравӣ мекунем. баъди иштирок дар барномаи Орзу Исоев чӣ дигаргуниҳо шуд ба ҳаёти эҷодии шумо? албатта шахсиятҳои аз Федератсияи Русия зангҳои телефонӣ шуд. аз инҷо боз телефон карданд ки кай консерт мегузоред, кай сурудҳои наватон рӯи саҳна меояд. боз хай маъракаҳо, мана якчанд маъракаҳоам будем. ба туфайли ана ҳамон барнома? бале, ба туфайли ҳамон барнома, ба туфайли клипе ки сохтем, ба туфайли он. иштироки шумо дар барномаи Орзу Исоев ин ба шарофати RA Group ё ин ки худатон баромадед? албатта бо шарофати RA Group буд. яъне ки онҳо ба роҳбаледӣ карданд. бале, онҳо роҳбаледӣ карданд, мисле ки чанд вақт пеш ба ман ҳам баромада буданд. бале. ман боидам қайд карда гузарам ки ба туфайли RA Group ва хосатан бо дастгирии ҳамаҷонибаи Рустам Азимӣ имрӯз каму беш бошад ҳам шуморо шинохтанд. бале, ва дуруст аст. маҳбубият анде ки бошад ҳам пайдо карда истодед. дуруст аст. аз оне ки масалан қади кӯча будеду суруд мехондеду, дар бозорҳо будеду суруд мехондед, имрӯз дар саҳнаҳо ҳам ҳастед? чаро не?
бале дар чанд ҷо иштирок ҳамон буд. Рӯзи модарон, рӯзи 1 май дар як нишасти матбуотӣ будем. Хай бисёр як чанд то шуда гузашт. чанд муддат аст ки бо Era Group шумо ҳамкорӣ доред? Яъне чанд муддат аст ки онҳо шуморо дастгирӣ карда истоданд? аз моҳи хато накунам аз моҳи феврал инҷониб. аз моҳи феврал инҷониб. ягон шартнома ҳаст ки масалан то кай дастгирӣ мекунанд? Не, мо бе шартнома шурӯъ Бе кардем. шартнома. Бе ягон шартнома. ҳадди ақал масалан даҳонӣ бошадам гуфтанд ки мисол то баромадани 5 клипатон ё то пешниҳоди як барномаи консертӣ мо шуморо даст ки ягон суханҳо шудааст аз ҷониби онҳо? бале ҳоли боз ҳамин дусе суруди дигар ки омода мекунем инҳо ҳам ба дастгирии онҳост. баъд он тарафаш бо мебинем худо хоҳад. то ба ин дам маълум аст ки Аки Ғайратшоҳ барои ҳамин шинохта шудани шумо, барои ҳамин рушду нумӯи шумо чанд миқдор маблағ харҷ шудааст аз Бале, ҷониби бале, Era Group? Чанд бале. миқдор маблағ? ман рости гап дар ёд надорам, шояд 8000 сомон, шояд 9000 сомон, шояд мумкин 10000 сомон. Инашро ман намедонам, ба ман нагуфтаанд. ва дар ҳузури шумо ҳам доду гирифтҳои молиявӣ намешуд? Не, чаро ман ягон ба ин корҳо чӣ надорам. онҳо худашон даъват карданд, мисол ба ман либосҳо хариданд, хош телефонҳои мобили хай тӯҳфа карданд. баъд гуфтанд ки мо дастгирӣ мекунем, ҳамин клипатонро месозем. ана сохтем, баромад. холисона? Холисона. ҳозир хабардор ҳастанд ки имрӯз шумо дар барномаи мо ширкат доред? бале. рустамҷон огоҳ буданд як чанд рӯз пеш. Аки Ғайратшоҳ, ҳозир дар як ҷое қарор дорем ки беҳтарин ҷо гӯям иштибоҳ намекунам бале барои сароидани суруд. дар суҳбати имрӯзаи мо биёед ҳам саволу ҷавоб бошаду ҳам кам аз овози форамӣ шумо ҳам баҳраманд шавем. дӯстони азизу арҷуманд, як бор дигар Ғайратшоҳ Исрофилов исбот мекунанд ки то кадом андоза овози форам дилкаш ва дилчасп дорад. Ташаккур. Марамад. имрӯз чӣ хеле ки қайд кардам, зодрӯзи бузургвор устоди гироми қадр Лоиқ Шералӣ аст. барои ҳамин бояд аз ашъори устод ягон суруд хонам. Марамад. шаби маҳтобу дарё масту ман ҳам масти саршорам. намедонам чӣ кам дорам, намедонам чӣ ғам дорам. намедонам чӣ кам дорам, намедонам чӣ ғам дорам. шаби маҳтоб شبی مهتاب شبی مهتاب شبی مهتاب دلم لرزد از سستی سرم میچرخد از مستی گاهی از خویش بیزارم گاهی چون چرخ پرکارم گاهی از خویش بیزارم گاهی چون چرخ پرکارم شبی مهتاب شبی مهتاب شبی مهتاب و دریا مست و من هم مستی سرشارم چی از تخت بلند صوت گر بخت بلند نیست گر بخت بلند نیست گران بارم زی جام دل که از جام سبک بارم که از جام سبک بارم شب مهتاب شب مهتاب شب مهتاب овозатон хаста нагардад.
саломат. ана овоз, ана истеъдод, ана ҳунар. танҳо як клип ба намор гирифта шудаасанд то имрӯз? Бале, бале. тавассути телевизионҳои маҳаллӣ пахш гардид? На, ҳоло пахш накардаем. Танҳо аз шабакаҳои YouTube, Facebook, Instagram аз инҳо ҳаст. то имрӯз бореам чеҳраи шумо тавассути телевизионҳо намоиш дода шудааст? Бале, як бор аз дар барномаи гап бо устод Муқимҷон Абдуфаттоҳев будем. аз телевизиони аза як бор ба фикрам намоиш дода шуда буда. ҳар як инсон дар дили худ як мақсад дорад. Бале. мақсади асосии шумо ҳамин чи шинохта шудан, яъне дар ҷодаи санъат шинохта шаведу барномаи консертӣ пешниҳод кунед, ҳамин ё ин ки ё мақсадҳои дигар ҳаст? Окей, Маҳмудҷон, як гап аст ки ҳар як кор чӣ тавре ки худатон гуфтед, ҳар як шахс ҳадаф дорад. мисол ҳадафи шумо бояд барнома созед, ҳадафи ман бояд ман ҳам барнома сохта мисол барои мардум чӣ кор кунам, пешкаш кунам. албатта ҳунарманд чӣ қадар ки шинохта шавад беҳтарин мешавад. мисол вақте ки шунаванда дорӣ ту ҳунарманд ҳастӣ, вақте ки шунаванда нест ҳунари ту аллакай ба ҳеҷ кас лозим нест. ҳамин аст ҳадафи ман ҳам. ҳадафи асосии шумо пайдо кардани мухлисони худ. бале, бале, чаро не. чанд сола ҳастед имрӯз? 40 сола. 40 сола. мабодо пурсидан айб надорад. бале. дер нашуд? ҳунар ҳама вақт ҳунар аст. акнун дар дил ҳама вақт шӯъла зада меистад. албатта камтар дер ҳам кардем, лекин ҳоло вақт шояд бошад, барои идома кардан шояд вақт бошад. аз ноумедиҳо басо умед аст. поёни шаби сиёҳ сафед аст. беҳтарин. хуб, то дастгирӣ намудани RA Group буданд нафароне ки ба шумо пешниҳод мекарданд ки биёед ман шуморо дастгирӣ мекунам, биёед ман сарпарастӣ мекунам, биёед ман шуморо рӯи саҳна мебарорам? буданд нафарон? рости гап аввалин шуда RA Group занг заданд. аз душанбе ҳам чанд кас занг задагӣ буд баъд аз занги инҳо. баъд аз инҳо хош, баъд якчанд кас боз ваъда карда буд ки мо шуморо дастгирӣ мекунем, чиз мекунем. хайр, намедонам бо чӣ сабабҳо бошад, шояд шароити иқтисодӣ ё шароити оилавияшон чизе шуд ки дигар ба алоқа набаромада. ҳамин. фақат ваъдаҳои холӣ буд. бале, бале, холӣ. танҳо RA Group тавонист ки ваъда диҳад ва ба ваъдаи худ содиқ бошад. бале, чунин шуд. ҳозир агар ягон нафаре пайдо шавад ки биёед ман куллан шуморо сарпарастӣ мекунам, аз RA Group биёед, тарафи мо биёед, мо кори шуморо мебинем ва мо пеш мебарем. ҷавоби шумо? ҷавоби ман танҳо дар дасти Рустамҷон аст. Рустамҷон барои чӣ? барои ман ҳозир мисол Рустамҷон гӯянд ки ако бемалол мо розӣ, хафа нестем, мисол равед дастгирӣ кунанд ё гӯянд ки не ба тариқи мо агар шавад мо розӣ гӯянд, майлаш чизе ки ҳамон кас гӯянд. ҳозир роҳнамо ҳамонҳо аст. ин то кай давом мекунад алон маълум нест. маълум нест. бореам пешниҳод кардаед ки масалан Рустамҷон биёед ҳамроҳ суруд сароем, ягон таронаи муштарак бошад, чун барои шинохта шудани шумо вақте ки бо як шахси шинохта суруд мехонед, хеле кӯмак мерасонад. бале, дуруст аст, лекин ҳоло ин гуна маслиҳатҳо нашудааст. ха шояд дар оянда. дар дили шумо ҳаст? чаро не? худатон гуфтаед? не, нагуфтам, пешниҳод накардам. чаро? хай шояд оянда кунем иншоллоҳ. خداوندا تو مادر آفریده با ما یار و برادر آفریده خداوندا تو مادر آفریده با ما یار و برادر آفریده گذشته چند روزه از میانش برای جمله گوهر آفریده خداوندا تو مادر آفریده چو گل بودی برایم مادر جان
که من بودم با یادت طفل گریان غم عالم مرا صد پاره سازد غم دلهای من ای مادر جان غم دلهای من ای مادر جان خداوندا تو مادر آفریده با ما یار و برادر آفریده برای جمله فرزندان ملت برای جمله فرزندان ملت دعا گو و دعاگر آفریده دعا گو و دعاگر آفریده آه саломат бошед. овозатон хаста нагардад. бизор модари тоҷик ва модарони тамоми дунё ҳамеша зиндаву саломат бошанд. бигзор ҳозир ки дар мавзӯи модар суруд сароидед, дидам ки дар барномаи Орзуи Исоев дар бораи падаратон ҳарф задед. гуфтед овозхон ҳастанд. бале бале имрӯзам қайди ҳаёт. шукри худо имрӯз падарҷони ман имрӯз агар хато накунам ҳозир 67 сола ҳастам. умрашон дароз шавад. ташаккур. аммо дар бораи модаратон чизе нагуфтед. ҳа модарҷонам таваллудашон 61 аст, он касам 65 сола 64 сола ҳастанд. мо 5 писар, бале 5 хоҳар нест. не ман додари хурдиам рабим кул некбахт озодбахт меҳрубон 5 писар ҳастем. 5 писар ҳастем. як чиз, вақте ки шумо ҳамин дар кӯчаҳо суруд месароидед ё дар бозорҳо суруд месароед, ҳамин нигоҳи додарони шумо чӣ гуна буд ба ҳамин кори шумо? намегуфтанд ки масалан бародар ё ако биёед ҳамин коратонро баҳс кунед ки дигарон ба мо гап зада истоданд ё ба оилаи мо гап мезананд? мешуд ҳамин гуна ҳолатҳо? не ваё майда буданд охир ваё. фарқият байни шумо зиёд? бале. лекин шумо дар кӯчаву хиёбонҳо масалан ман солҳои пешин будам. вақте ки хурд будам. он вақт буд. ҳозир не. солҳои пешин аввал. мисол ха яктар имта баъд ҳамин мухлисое ки бисёр ашадӣ бошанду рақамҳои мана гирифта телефон мекарданд, маҷбур рафта наздашон суруд мехондам. барое ки иззати мухлисро бояд донист. барои ҳамин. охирон боре ки шумо дар кӯча ё дар бозор суруд сароидед, ин чанд сол пеш буд? ба ёдам нест. шояд 8 сол 10 сол пеш буд. то ҷое ки ман фаҳмидам шумо дар хуҷанд, яъне дар бозори панҷшанбе, дар корвон пойтахт, дар самарқанд, дар панҷакент, боз дар кадом минтақаҳо шумо суруд сароидед? исаравшан, бозори Исаравшан, бале, самарқанд, панҷакент, шаҳри хуҷанд, душанбе, боз хайр дигар ноҳияҳо, чкаловский, гафуров, хош бисёр аст. вилояти хатлон мерафтам пеш, маъракаҳошон мебурданду бозорҳою ҳама ҷо. аки ғайрат шо имрӯз додарони шумо бо чӣ коро машғул ҳастанд? якташон дар россия дар шаҳри свердловск, якте дигарашон дар Ханты-Мансийский област. ҳардуяшон дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастанд. якте дигараш майда аст, ҳоло синфи 11 мехонад. синфи 11 мехонад. танҳо шумову падаратон бо санъат алоқамандӣ доред? бале. дар суҳбати қаблӣ қайд карда гузаштед ки оиладор ҳастед, соҳиби фарзанд. бале. ҳамсаратонам кор мекунанд? не, ҳамсарам хонашин аст. хонашин. худам танҳо кор. чанд кӯдак доред? шукри худо як писар ва як духтар дорам. писарам ҳозир 5 сола шуданд. духтарам бошанд 2 сола. ман як савол доштам. ҳамон ҷо агар иштибоҳ накунам шумо қайд карда гузаштед ки дар як рӯз аз ҳамон бозор, аз хиёбон бо сароидани суруд тахминан 200 ё 250 сомон гуфтед, ҳамин миқдор маблағ шумо ба даст меовардед. хуб, ҳамон маблағ барои гузаронии рӯзгор тамом мешуд ё барои оқибандозам боқӣ мемонд? не, акун инҷа гап ин тавр ки
вақте ки ман аввале ки корро сар карда будам инқадар маблағ намеёфтам. Барои чӣ? барое ки он вақтҳо вазъият ҳам худаш он қадар хуб набуд, мардум пули зиёд надоштанд ки ба каси дигар диҳанд ё ягон мисол харид кунанд ё кори дигар. ҳамин солҳои аввали сурудсароиятон дар бозор чанд миқдор маблағ пайдо мекардед? солҳои аввал гӯӣ? шояд ба хотирам нест, шояд ҳамун солҳо ба пули ҳамон вақта гӯем агар 16000, 17000, 20000 пули вай буд, сурати лелин дошт. ин қабл аз маблағи сомонӣ? бале бале, он вақтҳо. Рости гап ман ҳама корро кардагӣ ҳастам, марди кори ҳам кардагӣ ҳастам, хай деҳқонӣ ҳам кардагӣ ҳастам. ҳамин инсон мешавад ку дар ҳаёт ҳама кор. охирон маротибе ки шумо мардикорӣ кардед чанд сол пеш буд? хато накунам 4-5 сол пеш буд. 4-5 сол. имрӯз намекунед? Не, ҳозир нест. фақат имрӯз бо сароидани суруд машғул бале, бо эҷодиёт. имрӯз барои даромади молиявӣ танқисӣ намекушед? чунки ҳоли инқадар мардум шуморо намешиносанд ва инқадар мардум шуморо ба тӯю маъракаҳояшон даъват намекунанд, агар ошкоро гӯем, дуруст? Дуруст. танқисӣ ҳаст имрӯз? танқисӣ бале ҳаст. ҳозир акнун бекор ҳам гаштан албатта танқисӣ меорад. вақтатонро ҷудо кардед, омадед ва болои ин худатон пешниҳод кардед ба мо ки дар барнома ширкат варзед. мо албатта қабул кардем, нури дида, аз мо чизе намеравад. бо иҷозаи шумо агар розӣ бошед, инҷо рақамҳоятонро монем майнаш ки агар ягон нафар ба маҳфилҳояшон, ба маъракаҳояшон даъват кардани бошанд, шуморо зуд пайдо кунад. бале, чаро не, мешавад. як чизи дигар пурсидан айб надорад. агар ба картаи шумо, ба суратҳисоби шумо маблағ барои кӯмак партоянд чӣ? агар шумо розӣ бошед? ман розӣ ҳастам, лекин корт надорам. корт надорам. шояд оянда корт мешавад. ин гуфтаи шумо фақат ҳамон рақамҳоямро ки партофтед, касе ки мехоҳад мисол ягон чӣ кунад, мана муроҷиат кунад бо рақам, бо телефон тамом. сиё чашмак куҷо бурди диламро, ало чашмак куҷо бурди диламро, зи ту бетар ба дунё дилбаре нест, зи ту бетар ба дунё дилбаре нест. چیها کردی کجا بردی دلم را، چیها کردی کجا بردی دلم را. آه سیاه چشمک تو برده دلم، الا چشمک به تو مایلم، کرده مرا در بدر خوردم خونه جگر. آه گل تاجدار سر یا سیاه چشمک، آه گل تاجدار سر یا سیاه چشمک. قدت با گل اشارت میکنم من، لبت از بوسه غارت میکنم من. لب تو مکم و من مرد حاجی، شب تویت زیارت میکنم من. لب تو مکم و من مرد حاجی، شب تویت زیارت میکنم من. آه سیاه چشمک ببرده دلم، الا چشمک به تو مایلم، کرده مرا در بدر خوردم خونه جگر. آه گل تاجدار سر یا سیاه چشمک، آه گل تاجدار سر یا سیاه چشمک، آه گل تاجدار سر یا سیاه چشمک. саломат бошед. زنده باشید. ҳазор раҳмат. имрӯз шумо ки дар хуҷанди бостонӣ қарор доред, оилаву фарзандонатонам бо шумо? نه در پنجکент هستند. чанд вақт шуд ки шумо ба хуҷанд омадед ё чанд вақт аст ки шумо дар хуҷанд ҳастед? як моҳ пештар, як 20 чанд рӯз шуд ки рафта омада будам, баргаштам. дигар кор, фаъолият ва даромади молиявии шумо аз хуҷанд? бале бале, чунки ман дар инҷо шиносо бештар дорам. аз хурдиам маро мешиносанд дар инҷо. ҳозир шароит нест ки шумо масалан оилаву кӯдаконатонро биёред ё дигар? бале, шароит надорам. дар инҷо шароит нест ки ман мисол ягон хона надорам ки. ҳозир куҷо истодаед худатон? худам дар меҳмонхонаи бостон, гардиши чикалус, бо унҷо рустамҷон ҳамунҷо маро ҷо кардагӣ буданд, ҳамунҷо хобу хез доштам. ва баъдан боз инҷа дӯстонам ҳастанд дар чойхона, дар чойхонаи Нурулло. дар онҷо ҳам хай фаъолият дорем, гӯё дар онҷо даробуро дорем, ҳамунҷо хоб мекунем, мехезем. агар шароит ки шуд, фарзандон ва ҳамсаратонро меоред ба хуҷа? албатта, чаро не. фарзандон шикоят намекунанд ки падар дер мебиёед ба дидори мо? ҳоло акун майда ҳастанд, лекин
бояд зуд хабар гирам ва ба наздикӣ иншоаллоҳ боз хабаргирӣ меравам. Модару падарро зиёрат бояд кард, фарзандҳоро бояд дид. Ҳамин аст аку ҳаёт. ёд мекунед? Чаро не, чаро. намедонам алон моро дида истоданд ё не. агар ҳар вақте ки вақт пайдо карданд, имконият пайдо карданду моро тамошо мекунанд, чӣ мегӯед бароишон? барои кӯдаконам гуфтанӣ ҳастам ки ҳама вақт хурсанд бошед, шод бошед. Падаратон дар баратон аст. Падаратон барои мустаҳкам кардани оила кӯшиш мекунад ва барои шумо кор мекунад ва ба ҳамаашон саломи худро мерасонам. кай ки тамошо кардед маро, саломи ман ба шумо. худатонро базӯр доштед? бале. чӣ мушкилиҳо буданд паси албатта паси пардаи ҳунар мушкилот зиёд аст. барои дарёфти бурдаи нон ба кӯдакон бале. буданд рӯзҳое ки мушкилӣ мекашидед? чаро не? зиёд буданд рӯзҳо. чанд сол пеш бисёр мушкил буд. ҳозир шукри худо, шукр мекунем ки дар фазои орому тинҷу осоишта зиндагӣ дорем ва метавонем ақаллан мисол нони худро пайдо карда хӯрем. шукр аст, ба ҳамааш шукр мекунем. ҳамсаратон шикоят намекарданд? албатта мекард. ҳозир шикоятҳо кам шуданд акнун. пеш зиёд буд, ҳозир кам. агар ҳамон навор паҳн намегардид, агар эра групп шуморо дастгирӣ намекард, то ка шумо дар кӯчаву хиёбонҳо ё дар бозорҳо суруд месароидед? худам ҳам аз ин корҳо дасткашиданӣ будам, лекин вақте ки эра групп дастгирӣ кард, боз дилам гарм шуд ба санъат. нақшаи ба тарафи Федератсияи Россия ба муҳоҷират рафтанӣ будам. вақте ки Рустамҷон дастгирӣ карданду рӯи саҳна омадаму пешравиҳо шуд, баъд аз фикрам гаштам. агар имрӯз Рустам Азимӣ гӯяд ки ака мо серкор шуда истодаем, барои шумо вақт шояд дигар нашавад, аз ин хотир биёед назди ба назди ҳамкориро баҳс мекунем, мо дигар наметавонем ки шуморо дастгирӣ кунем, шумо боз ҳам бармегардед ба бозор? не чаро не, бояд ҳунарро сайқал дод. акнун аз пайи ҳамин кор, вақте ки як корро мекунӣ, аз таҳи дилу ҷон бояд кард. ман ҳам акнун иншоаллоҳ бояд ки ҳунари худро давом диҳам, сайқал диҳам. ман фикр мекунам ки дар ин фазои кушод як суҳбати самимӣ доштем бо шумо. ташаккур. фикр мекунам ки ҳар чизе ки пурсидан зарур буд, муҳим буд, ман пурсидам. Ташаккур. ҳолон ки қабл аз ман боз чизҳои зарурро, мавзӯъҳои заруртаринро аки Орзу Исоев аз шумо пурсиданд. ташаккур. бале. ба акаи Орзуам саломи худро мерасонам. агар мабодо ҳамин навори моро тамошо мекунанд, мегӯем ки танашон ҳамеша сиҳат бошад, саломат бошанд ва ҳамеша қаламашон бурро бошад. устод, салом ба шумо. ба фикрам чизе намонд ё боз чизе мехоҳед гуфтан? на, барои мардуми азизи кишвар хонаободӣ, тансиҳатӣ, оромӣ ва ҳамавақт тоҷикистони азизамон ҳамин тавр гулгулшукуфон, ҳамин гуна сарсабз бимонад. таърихи пайдоиши аки ғайратшо Исрофилов дар олами санъат аз кӯчаву хиёбонҳо манша мегирад, яъне бале. аз бозорҳо, аз кӯчаҳо, аз хиёбонҳо, аз хиёбонҳо ки дар ҳамин минтақаҳо суруд сароиданд ва ногаҳон як навори аки ғайратшо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҷой гирифту ҳамагон қоил шуданду эрагрупп дастгирӣ кард. бале. дуруст аст. саломат бошед, бори дигар хуш омадед ва ман гуфта метавонам ки ин албатта охирон суҳбати мо не, агар худованд ба ману шумо умр диҳад, имконият диҳад, боз албатта дида ба дидори ҳам мерасем. аммо барномаи имрӯзаро ман мехостам ки бо таронаи шодравон Кароматло Қурбонов ҷамъ баҳс кунем. албатта чаро. агар шумо розӣ бошед. розӣ ҳастам. ҳамон суруди замзама кардамро хонам ё? бале, чун ана ҳамон таронае ки шумо замзама кардед, то сароидани шумо, то замзама кардани шумо вай худ тарона маъмулу маъруф буд. буд. бале. аммо шумо боз ду карата
бедор кардед. ташаккур молаш зиндаги аз мара буда ҳам дили дерinaро мехарошад ёдҳоям дарду доғи синаро дарду доғи синаро ای طلوع بامداد بازار بر خانم داغ داغم آنچنونه برفشونی اینه رو زندگی از مرا بوده هم دلی درینه رو مخراشد یادهایم درد و داغ سینه رو درد و داغ سینه رو صبح را بین گر کی هست روی وفاداری خویش میکشد از بار شب آن خوشه پروینه رو زندگی از مرا بوده هم دل درینه رو میخراشد یادهایم درد و داغ سینه رو درد و داغ سینه رو саломат бошед. زنده باشید. як бор дигар تشکر. хуш омадед. تشکر. овозатон хаста нагардад. خوش باشید. خوش باشید. ҳамеша дар дилу дидаи мардум бошед. رحمت تشکر. شما هم همیشه در دل و دیدگان مردم جا هستید و باشید. сипос. سلامت باشید. бинандагони азизу арҷуманд, агар ягон камбудиро мушоҳида карда бошед, албатта узрхоҳӣ мекунем. шояд гӯед ки ягон саволҳо такрор буданд ё ягон саволҳо беҷо буданд. аз ин хотирам мо узрхоҳӣ мекунем. ками моро ба ҷои пур бидонед. саломат бошед, тансият бошед ва бигзор ки дар саҳнаи ҳунари тоҷик ҳамин гуна ҳунармандони асил ва ҳамин гуна ҳунармандони воқеанам боистеъдод сафҳашон зиёд гардад. тансияти ҳар кадоми шумо орзуи ҳамешагии мо.